вохӯрӣ бо соҳибкорои ватании худмон ташкил кардем дар шаҳри Санкт Петербург рӯзи 3 март. кадом бародарое ки мехоҳен соҳибкор шудан, мехоҳем бизнесҳои худтона дошта бошен, чӣ хел аму тендер соҳиби кор мешӣ, чӣ хел корро мегирӣ, корро қабул мекунӣ, ҳамаша мефаҳмонанд. барои маълумоти пурраро қабул кардан дар рақамҳои менеҷер дар рӯи экран рақамҳош ҳаста, метавонед занг занед, мефаҳмонатон кай дар киҷо дар кадом зал мегзарад вохӯрӣ. салому дуруд ба шумо. санаи 3 марти 2024 дар Санкт Петербург вохӯрии соҳибкорҳои ватанӣ дар масъалаи тендер мешавад. дар ин вохӯрие ки дар шаҳри Санкт Петербург шуда мегузарад, мо ба шумо тарзи ташкил кардани бизнесро меомӯзонем. махсус дар рӯзи якшанбе рӯзи истироҳатӣ мондем ки то бародарҳои мо омода бо мо ҳамсӯҳбат бишаванд, дидорбинӣ кунем